ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. Дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер оиди муҳориба зидди Тони Фергюсон фикроша баён кард. биён суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. ман Тониро эҳтиром мекунам. тарзи ҷанги ӯ ба ман маъқул аст ва ман бо ӯ дар қафас вохӯрдан мехоҳам. аммо бояд ба ман муҳлати хуб диҳанд, на ин ки муҳориба дар муддати 4 ҳафта. ман барои муҳориба зидди Тони Фергюсон омодаам. ин муҳориба бисёри қисмҳое ки ба ман шавқовар аст маҳкам карда метавонад. аммо боз як чанд шахси дигаре ҳаст ки ман бо онҳо низ ҷангидан мехостам. ҳозир ман танаффус гирифтам то ин ки захмҳои аз муҳорибаи гузашта бударо табобат кунам. ман барои муҳорибаҳо дар соли 2022 тайёрам ва Тони Фергюсон аниқ дар рӯйхати ман ҳаст. танҳо ин муҳориба бояд бо графики дуруст баргузор гардад. ман то аввалҳои тобистон ба қафас баргаштан мехоҳам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки чанд муддат пеш Тони Фергюсон гуфт ки Майкл Чендлер барои муҳориба зидди ӯ дар моҳи феврал розӣ нашуд ва акнун чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Фергюсон рост гуфт ва дар ин ҷо дӯстон Чендлерро ҳам фаҳмида мешавад, чунки баъди муҳориба зидди гейҷи барои худро барқарор кардан ба ӯ албатта ки вақти зиёд дар кор аст. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? Тони Фергюсон зидди Майкл Чендлер. чемпиони пешина UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер нақшаи ҷанги худро дар реванш бо чемпион Исраил Адесанья гуфт. ман фикр мекунам ки Ян Блахович чунин нақшаи ҷанге тайёр кард ки бо шарофати ин нақша Исраил Адесаньяро шикаст дода мешавад. ин чиз сабр, зарба ва текдаун аст. ман фикр мекунам ки ана ҳамин се чиз дар муҳориба зидди Адесанья ғалаба оварда метавонад. бояд аз зарбаҳои ӯ гирезӣ, а дар лаҳзаи дуруст ӯро ба замин афтонӣ. ҳамчунин бо Исраил дистансия наздик гирифтан дар кор, то ин ки барои ӯ бо даст ва пойҳо зарба задан душвор шавад. дар муҳориба зидди Адесанья одам бояд ки бо сабр бошад, чунки агар ту шитобӣ, пас аниқ зарбаи ӯ ба нишон мерасад, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем ки реванш байни Исраил Адесанья ва Роберт Уитакер рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 271 дар штати Техасаи Амрико баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем айни замон яке аз ситораҳои калони UFC ин Ҳамза Чимаев аст, ки қариб ҳамаи одамо оиди ӯ гап мезананд ва оиди чемпион шудани ӯ. фикри одамон албатта ки гуногун аст ва аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Ҳамза Чимаев Гилберт Бёрнс шуда метавонад. ва биёед мебинем ки боз як ситораи дигари UFC Шон Омели оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. биёед тасаввур мекунем ки ин муҳориба баргузор гардид. ин муҳориба чӣ гуна мегзарад? шумо дидем ки Ҳамза чӣ гуна калон аст. гап дар он аст ки вақте ки ту чунин калонӣ ва вазни хеле зиёд кам мекунӣ, пас сахт будани бадани ту кам мешавад. ин чиз наука аст. манаҳи ту сустар мешавад. биён зарбаҳои хеле сахт дорад. шумо мефаҳмед ман чиро дар назар дорам? Ҳамза ҷангвари сахт ва бақувват менамояд, аммо агар ӯ дар вақти вазнкамкунӣ каме азоб кашад ва Бёрнс бо зарбаи рости худ ба манаҳи ӯ зана, пас ҳамаи кор ба анҷом мерасад. мебинем ки чӣ гап мешавад. Бёрнс ба ман хеле маъқул аст, гуфтааст Омели. ва дӯстон, ҳамчунин оиди ин муҳориба чемпиони пешина UFC дар ду вазн Денел Кармие низ фикрҳои худро баён кард. марҳамат суханҳои Кармие. ин муҳорибаи аҷоиб аст. ман дар назар дорам ки ин муҳорибае ҳаст ки шуморо маҷбур мекунад ки хавотир шавед. ҳаст муҳорибаҳои довталабие ки шавқоваранд, аммо ин муҳорибае ҳаст ки туро маҷбур мекунад ки хавотир шавӣ. агар ки Чимаев Гилберт Бёрнсро шикаст диҳад, ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надодан хеле душвор мешавад. ман фикр мекунам ки муҳорибаи Ҳамза Чимаев зидди Камару Усман муҳорибаи беҳтарин хоҳад шуд, гуфтааст Кармие. дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамза Чимаев назар ба рақибони худ калонтар аст
ва агар муҳорибаҳои аввали ӯро дар UFC ба ёд биёрем, пас ӯ дар вазни миёна низ баромад кардааст. Барои ҳамин дар вазни нимиёна ӯ аз рақибони худ дида калонтар аст ва ин чиз дар вақти муҳориба ба ӯ бартарӣ калон медиҳад. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо Ҳамзат Чимаев соли 2022 чемпион шуда метавонад ё не? Метавонед фикротона нависен дар канал обуна шавен то бо зид хонободу сарбаланд бошен.